Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чӣ гуна ки ҳамаамон медонем варзигари тоҷик Муин Ғафуров бояд ки рӯзи 2 сентябр дар Париж дар турнири UFC Fight Night зидди варзигари франсуз Тейлор Лапилус муҳориба мегузаронд. аммо мутаассифона ин муҳориба барҳам хӯрд. оиди ин чиз шаби гузашта дастаи Муин Ғафуров хабар доданд. ба варзигари тоҷик саривақт визаашро надоданд. аз ҳамин сабаб ӯ ба Фаронса сафар карда натавонист. акнун дастаи Муин кӯшиш карда истоданд ки рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баромад кунанд. бояд қайд кард ки Муин дар ташкилоти UFC аллакай як муҳориба гузаронидааст ва ин муҳориба бояд ки дуюм муҳориба мешуд, лек мутаассифона ин муҳориба барҳам хӯрд. акнун дӯстон интизори хабарҳои нав мешавем ва умедвор мешавем ки Муин дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби баромад карда метавонад. аммо боша ба ӯ тамринҳои хуби беосеб ва барор хоҳонем. дӯстон, аз муҳорибаи Самандар Муродов аллакай ҳамаи мо шумо бохабарем, аммо чӣ гуна ки мегӯянд коре ки дар пушти экранҳо мешавад, ҳеҷ каси мо намедонем ва пеш аз ин муҳорибаи Самандар коре рух дода буд ки мо шумо намедонистем. аммо ба ин нигоҳ нокарда Самандар коре кард ки бо ғалабаи худ мо шуморо шод гардонад. шаби гузашта яке аз наздикони Самандар Муродов акси Самандарро гузошт ки ин акс рӯзи 17 август гирифта шуда буд ва чунин суханҳо навишт: ягон кас намедонад ки Самандар Муродов пеш аз ин муҳориба чӣ мушкилиҳоро паси сар кард, чунки ӯ ягон вақт ба ягон кас ва дар ягон ҷо ин чизро намегӯяд. дар феъли ӯ ҷои сустӣ нест, дар пеши мушкилиҳо таслим шудан нест ва ӯ ягон вақт аз ҳадафи мондаи худ даст намекашад. бигзор ки ӯ барои ҳамаи варзигарони ҷавони мо ва барои ҳамаи онҳое ки дар варзиш муваффақ шудан мехоҳанд намуна бошад. ҳастанд шахсоне ки мегӯянд шӯҳрат ва ғалабаҳои Самандар ҳамааш аз рӯи истеъдоди табиии ӯ ва раҳми Худованд аст. аммо чӣ қадар ӯ ҳар рӯз кори зиёд, мушкилиҳо ва дардҳоро паси сар мекунад, шумо ҳатто тасаввур карда наметавонед. бигзор ки Аллоҳ ба ӯ барои ҳамаи меҳнатҳо ва кӯшишҳояш мукофот ато кунад ва ӯро боз ҳам муваффақтар кунад, навиштааст ин дӯсти Самандар. ва дӯстон, агар мо ба ин акс хуб аҳамият диҳем, пас мебинем ки Самандар дар беморхона қарор дорад ва аз рӯи ин акс фаҳмида мешавад ки ӯ рӯзи 17 август дар беморхона буд, яъне 9 рӯз пеш аз муҳориба. ва ин чиз дӯстон боз як маротиба дигар нишон медиҳад ки чӣ қадар ин ҷавон дили калон ва феъли чемпионӣ дорад. бо дасти осеб гирифта чемпиони Eagle FC шуд. дар муддати кӯтоҳ ба Абу-Даби сафар карда дар якум раунд ғалаба ба даст овард ва боз дар ин муҳорибаи охирони худ бо осеб баромад кардан ва ғалаба ба даст овардан. аҳсан Самандар. дӯстон, ӯ дар ҳақиқат чемпион аст ва ӯро дар ҳақиқат ояндаи дурахшон интизор аст. чемпиони вазни миёнаи UFC Исраил Адесаня боварӣ дорад ки муҳорибаи ӯ зидди Дрюкус Дуплеси яке аз муҳорибаҳои муҳим дар таърихи варзиш мешавад. интизор мешавем ва мебинем ки оё Дуплеси барои ин муҳориба розӣ мешавад ё не. ҳамчунин боз як чизи муҳими дигар он аст ки то он вақт ин муҳориба барои ман шавқовар мемонад ё не. ман дар ҳақиқат бо ӯ ҷангидан мехоҳам. ин муҳориба яке аз муҳорибаҳои муҳим дар таърихи варзиш мешавад ва ман дар ҳақиқат чунин мешуморам. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки оё то он вақт ин муҳориба барои ман шавқовар мемонад ё не. чунки вақт рафта истодааст ва вақт ягон касро интизор намешавад, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня ва Дрюкус Дуплеси бояд ки муҳориба мегузарониданд, аммо Дрюкус осеб гирифт ва ба ҷои ӯ ин муҳорибаро Шон Стрикланд қабул кард ва акнун муҳорибаи Шон Стрикланд зидди Исраил Адесаня рӯзи 10 сентябр дар турнири UFC 293 мегузарад. ин буд навори имрӯза дӯстон. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.